Mercedes-Benz сечка, солаш 98, комплектацияш классик. Ин намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, мани CD плеер дорад, центр замок, пробегаш аз мефаҳмем 209 ҳазор километр. 209 ҳазор. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони кафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишворӣ газ, бензин. Газаш евро 4. Расходаш 10 та сахта мегардад. Яъне хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Маълум. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 854 11 17. Toyota Corolla Verso, солаш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, мани центр замок, коробкаш автомат, мани CD плеер, борт компютер, мультирул, ин калиташ стоп старт. Мана ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодед қафои мошин. Пробегаш 128 ҳазор километр. Мотор 1.8, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш заводской. Расходаш чӣ қадар? 100 километр 10 та газ бе кондиционер. 10 та газ ки 100 километр бе кондиционер мегардад. Кондиционер ки 11 та мекардад. Ин чӣ хеле ки дида истодем ҳолати мотори мошин. Мана. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 821 12 77. Land Cruiser, а? Land Cruiser 200. Land Cruiser 200, солаш 2014. Ман ин намуди берунаи мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш яъне автомат, ин бор компютер, климат контрол, ҳама наворотҳои ин замона. Ин калита стоп старт. Мана мани сиденьяш кожаный мебошад, ин боз сиденьяш лифт, сиденьяш обогрев. Ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 4.8, 8 силиндр аст, дизел. Расходаш 15 та 16 та сахтта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Мана нархи мошин 400 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 819 11 11, 92 707 68 68. Мошин навбати мо BMW FC, солаш 2014. Ман ин балонош дар ҳолати хуб. Мани намуди берунаи мошин. Ин намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш ин автомат, робот. Борт компьютер, климат контрол, калиташ ин стоп старт. Пробегаш 131 000 километр. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр ҳолаташ хуб. Мана. Ин люкашам ҳаст. Мотор 2, Twin Power, сӯзишвори дизел. Расходаш 7 литр, 8 литр 100 километр мегардад. Мен чӣ хеле ки дида истодем ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 165 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 753 13 13 92 710 4 0. Toyota Camry солаш 2011. Мошин американка мебошад, вагонный. Мен намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, пробегаш 135 000 километр. Ин бор компьютер, климат контрол, мультируль, ин коробкаш автомат, титроник. Ин ду сиденьяҳои пеш обогрев, мана обогрев. Боз ин сиденьяҳош лифт. Чун ин дохили салони кафои мошин, инҳоям электропакет, мана мини бар. Ин сиденьяҳош кожаный, бисёр ҳолаташ хуб. Мотор 3,5, сӯзишвори бензин, расходаш 12 та сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 145 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 746 00 07. ВАЗ 2107 солаш 2010. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон коробкаш механик, ин CD плеер, пробегаш 78 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 06, инжектор, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 7 литр, 8 литр 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истоде ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 30 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 628 01 04. 92 628 01 04. Лада Самара солаш 99. Мани намуди берунаи мошин. Багажаш. Дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер дора. Пробегаш маълум не. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин. Ин калиташ стопсар буда. Пробегаш 196 000 километр. Мотор 1.5, инжектор, сӯзишворӣ газ, бензин. Расходаш 10та газда 7та 105та мегардад. Ин чӣ хеле ки дида ҳисобед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 30 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 795 00 99. ВАЗ 2107, солаш 2009. Дохили салон коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш 86 000 километр. Ин ҳолати салони кафои мошин. Мотор 06, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш Евро 4. Мотораш инжектор мебошад. Ако, ин расходаш чандта газ киди? 90та мегардад, ако. 10та газ киди, 90та мегаштааст. Ин чӣ хеле ки дида ҳисобед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 25 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 629 97 97.